салом додару хоҳаракони азиз, мухлисони доимии барномаи ҳафт ранг. Инак машғулияти навбатии мо боз пешкашатон мегардад. Биёед имрӯз рӯи лавҳаро бо расми як киштичаи сайёҳӣ оро медиҳем ва якҷоя хаёлан ба сайри кишварҳои дур мебароем. Ман боварӣ дорам, ки ин мавзӯъ ба шумо хеле писанд омад. Пас биёед шурӯъ мекунем кори эҷодиамонро. ана аз ҳамин қисм шурӯъ карда, бачаҳои азиз, мо метавонем қисми пеши ин киштичаи зеборо, яъне киштичаи сайёҳиро чуноне ки гуфтем, рӯи коғаз ҷой дода тасвир намоем ва дар аввал қисми болоии киштӣ муайян ва тасвир карда мешавад. ана инҷо бошад қисми аз ҳама охир, яъне қисми қафоияш. хуб, акнун бо қабати дуюм хати иловагиро инҷо мо пайваст месозем, нишон медиҳем ва қисми пеши киштиро, бачаҳои азиз, бо намуди хосу зебо ороиш медиҳем. ана мегӯна бачаҳо, мо қисми пеши киштиро чӣ тавре ки мебинед аллакай бо шакли умумӣ бо таври пурратар нишон додем. хуб, аз сабабе ки киштии тасвир кардаи мо болои об, болои мавҷҳои об қарор дорад ҳангоми шино, барои ҳамин ҳам мо инҷо қисмати аз ҳама поёнӣ, яъне зери киштиро наметавонем нишон диҳем. танҳо бо анамин гуна хатҳои иловагӣ бо шакли ороишӣ метавонем онро пурраву зеботар созем ва ҳамагӣ дуто хатро метавонем дар қисми беруна, дар паҳлӯи киштича нишон диҳему халос. акнун биёед қисми болоии киштиро бо тасвири бодбонҳояш пурра ва зеботар месозем. ана мегуна бо хати маҳин, бачаҳои азиз, мо дар аввал чӣ гуна ки дида истодаед, ҷо пояҳои, яъне бодбонҳоро ки бо вазидани шамол ба ҳаракати киштӣ сабаблор мешаванд, яъне инҷо пояҳои онҳоро дар аввал бо шакли нимравшан муайян карда тасвир мекунем. баъдан албатта худи анамон бодбонҳоро ки аз матои махсус сохта мешаванд ва дар киштиҳо насб карда мешаванд. ана мегуна бодбони якум дар ҳолати вазидани шамол ва онро ба тарафи пеш ҳаракат дароварданаш нишон дода шуд. хуб, акнун оҳиста оҳиста қисми поёнии онро, қисми насбшудаи онро дар болои киштӣ нишон медиҳем бо таври муайян ва бо таври пурратар будааш. хуб, мегузарем ба тасвири бодбонҳои ки дар қисми қафотар, дар қисми қафои киштӣ чун бодбони иловагӣ насб шудаанд. анҷо мегузарем ба тасвири онҳо. ана мегуна қисми поёнии бодбонҳои иловагӣ низ бо хати рост муайян карда шуд. хуб, аз болои ин мато ки шакли чоркунҷаро дорад, боз дуто матои хурдакак чун бодбонҳои хурди болои киштӣ нишон дода мешаванд. ана ҳамин гуна ва онҳоро низ дар ҳолати ҳаракат дода шудаи шамол, бачаҳои азиз, мо нишон додем, тасвир кардем. акнун биёед, бачаҳои азиз, бори дигар қисмати болоии киштиро бо тасвири банд ва баъзе қисмҳои дигари пайвастшаванда пурратар месозем. ана мегуна бачаҳо, мо бандҳои пайвастшавандаро чӣ тавре ки гуфтем, дар аввал дар қисми болоӣ дар бодбони калон буда нишон додем. хуб, акнун мегузарем ба тасвири бандҳои иловагӣ ки қисми қафоии киштиро ороиш медиҳанд ва гӯё мустаҳкам медоранд. инчунин ана мегуна панҷараҳоро низ дар қисми пеш ва қисми қафои киштӣ низ метавонем мо нишон диҳем. ана метавр дар аввал шакли умумии ин панҷараҳо нишон дода мешаваду баъдан дохили онҳоро мо пурратар месозем. ана мегӯна бо поячаи хурдакаки дигар ин қисм низ пурра карда шуд. ҳоло бошад бо таври
ороиштиҳӣ қисми асамаболоӣ дар қисми паҳлӯи киштӣ бори дигар бо хати нимдавра ишора карда мешавад. анами тавр бачаҳо инҷо мо тасвири худи киштиро бо қалами ёдӣ пурра ба анҷом расондем. биёед акнун якбора муҳити атрофи онро низ бо манзараи оби баҳр ором медиҳем. акнун бачаҳо биёед дар сатҳи болои об, дар қисми болои об аниқтараш мавҷҳои онро бо таври пурталотун бо як шакли хосу зебояшон ороиш дода тасвир мекунем ва мавҷҳои аввалинро бо анами гуна ишораҳо чуноне ки мебинед мо аллакай тасвир карда ишора карда истодаем. хуб, мегузарем ба тасвир ва пурра гардондани мавҷҳои навбатӣ ва якояк онҳоро низ албатта бо шакли хосашон ҳоло мо ороиш хоҳем бахшид. ва якчанд мавҷҳои хурду калони дигарро дар қисми қафои мо аввал нишон медиҳем, баъдан қисми пешбударо низ бори дигар пурра месозем. ва ҳамин гуна акнун дар охир мо сатҳи оби баҳрро метавонем якбора нишон диҳему. болои онро низ ҳар ҷо бо мавҷҳои гуногун бо таври афсонавӣ бо як таври ниҳоят зебо нишон диҳем. ҳамин тариқ бачаҳои азиз мо бо тасвири якчанд мавҷҳои иловагӣ атрофи киштиро чӣ тавре ки мебинед ороиш бахшидем, зеботар сохтем. хуб, акнун аз сатҳи оби баҳр болотар манзараи кӯҳҳоро, аниқтараш манзараи қатор кӯҳҳоро низ метавонем акс намоем ки ин шакли умумӣ ва шакли пурраи манзараи моро боз ҳам зеботар хоҳад кард. ан ҳамин тариқ бачаҳо инҷо мо тасвири лавҳаро бо истифода аз қалами ёдӣ пурра ба анҷом расондем. биёед акнун шурӯъ мекунем рангубори онро ва дар аввал мо мӯи қалами дилхоҳро бояд интихоб намоем. барои рангубори шакли пурраи киштича мо аз ранги норинҷӣ истифода мебарем. хуб, бо ҳамин ранг мо шурӯъ мекунем бачаҳо рангубори киштичаро. анами гуна бачаҳои азиз мо оҳиста оҳиста аллакай мегузарем ба қисми умумӣ, яъне ба қисми паҳлӯии киштичаи тасвир шуда ва бо истифода аз ранги норинҷӣ албатта қисми ишорашударо як маротиба пурра рангпӯш менамоем. гӯё ин киштӣ аз чӯб сохта шуда бошад. ана ҳамин гуна бачаҳо мо оҳиста оҳиста аллакай қисми номбаршударо қариб ки пурра бо ин ранг рӯйпӯш кардем. ана ҳамин тавр аллакай қисми лозимаро мо бо ранги норинҷӣ рӯйпӯш карда гузаштем. барои идомаи рангубор бошад аз ранги сурх истифода мебарем. ва дар аввал ранги сурхро низ мо бояд болои шиша тайёр кунем. ана ҳамин тавр ранги номбурда низ дар аввал инҷо омезиш дода тайёр карда мешавад. акнун бачаҳои азиз мо қисми поёнтарро дар киштичаи тасвиршуда бо ранги сурх ороиш медиҳем. ана инҷо мо хело ҳам эҳтиёткорона ва нозукона амал месозем то мавҷҳои рӯи об ки ба ҳар тараф паҳну парешон бо намуди зебо ишора шудаанд, яъне онҳоро бояд бо ранги сурх рӯйпӯш насозем. танҳо то хати ишора шуда мо ранги сурхро мегузорему халос. ана инҷо оҳиста оҳиста ба қисмҳои марказӣ ва паҳлӯи дигар мегузарему ин ҷойҳоро ҳам бо ранги сурх рангу бор месозем. ана ҳамин гуна бачаҳои азиз, акнун мо метавонем аз ин қисм якбора гузарем ба рангубори бодбони аввал. ва ин бодбонро бошад бачаҳои азиз, мо пурра неву балки қисман бо таври нишон додани торикиҳо рангубор мекунему халос. қисмҳои марказиро бошад бо шакли маҳинтар андаке метавонем нишон диҳем. ана инҷо кунҷи поёнӣ низ
каме ишора карда шуд. ана мегӯна гӯё бодбони мо ранги сурхи равшантарро гирифта бошад. акнун барои идомаи рангубори киштичаи сайёҳӣ, киштичаи дарёгард мо ҳоло аз ранги сиёҳ ва моҳи қалами хурд истифода мебарем. ва дар рангубори ин қисмҳо низ бачаҳои азиз ки гӯё қисми аз ҳама поёнии киштичаи тасвиршуда, яъне ранги торикро, ранги сиёҳро дорад, мо бояд хело ҳам эҳтиёткорона амал намоем. чунки қисмҳои хурдтарину нозуктаринро мо бояд бо ранги сиёҳ ва моҳи қалами хурд рангпӯш созем. ана ҳамин гуна. барои рангубори бодбонҳои боқимонда бошад, биёд аз ранги кабуд истифода мебарем. ва инҷо аллакай метавонем боз моҳи қалами калонтарро гирем. ва ҳамин гуна ранги кабуд низ тайёр шуд. акнун чӣ тавре ки гуфтем, мо бодбонҳои иловагиро дар қисми қафоии киштичаи сайёҳӣ рангубор хоҳем кард. акнун ба қисми поёнӣ мегузарем ва бодбоне ки шакли чоркунҷаро дорад, бо андозаи калонтар инҷо тасвир шудааст. мо онро низ бо ҳамин ранг, яъне бо ранги кабуд зебо месозем. ва қисмҳои сояафканро, соянишинро бо таври зиёдтар рангпӯш мекунему, қисмҳои болоиро бошад бо таври маҳин. ана ҳамин гуна. акнун барои ороиши иловагии киштича биёед мо аз ранги ҷигарӣ истифода мебарем. як бора моҳи қалами хурдтарро гирифта, баъдан ранги номбурдаро тайёр мекунем болои шиша ва мегузарем ба рангуборамон. ана ҳамин тавр бачаҳои азиз, мо хаттие ки дар ҳама қисми болоии киштӣ ишора карда будем, онро бо таври ториктар бо ранги ҷигарӣ рангубор карда истодаем. пас аз ишораи ин қисм аллакай метавонем ҳар ҷо пояҳое ки бодбонҳоро насб карда будем, яъне онҳоро ҳам ба назарҳо намоён карда пурратар созем. ва инак пояҳои навбатӣ бо ранги торик ишора мешаванд. биёед акнун бачаҳои азиз мегузарем ба рангубори оби баҳр ва барои ин албатта мо аз ранги кабуд истифода мебарем. хуб, моҳи қалами дилхоҳро гирифта, ранги кабудро болои шиша мегузорем. ана ҳамин тавр бо таври маҳинтар ранги кабудро мо омезиш медиҳем. инак мо шурӯъ мекунем бачаҳои азиз рангубори оби баҳрро аз қисми пеши киштии тасвиршуда. ва ҳамин гуна мо қисмҳои ишорашударо бачаҳои азиз чӣ тавре ки боварӣ дорам мушоҳида намуда истодаед, пурра неву балки қисман рангубор карда истодаем. ва инҷо қисми зиёди мавҷҳоро чун дар рӯи об меистанд, мо онҳоро сафед мегузорем бо истифода аз сафеди коғаз. боқӣ монда қисмҳояшро ҳар ҷо метавонем бо таври кабуд рангпӯш созем. ана ҳамин гуна бачаҳои азиз, чӣ хеле ки мебинед, мо аллакай бо ишораҳои хос ва бо мавҷҳои пурнақшу зебо, яъне оби баҳрро, сатҳи оби баҳрро дар манзараи зебои хеш пурра сохта истодаем ва боварӣ дорам шумо низ ба осонӣ аз уҳдаи иҷрои ин амал баромада истодаед. ана ҳамин тавр бачаҳо мо атрофи мавҷҳои рӯи оби баҳрро, яъне бо ранги кабуд бо таври андаке маҳинтару нафистар ранггузорӣ карда истодаем ва ҳар ҷо мавҷҳоро дар масофаҳои дуртар ба назар намоён буда низ онҳоро мо метавонем нишон диҳем. акнун бачаҳои азиз, мо барои идомаи рангубори қисми боқимондаи рӯи оби баҳр бори дигар аз ранги тоза, аз ранги кабуд мегирему рангубори хешро инҷо давом медиҳем. ва ҳамин гуна қисмати боқимонда низ чун мавҷҳои рӯи об ва оби баҳр инҷо аллакай
рангу бор карда шуд. барои рангубори манзараи кӯҳистон бошад, биёд аз ранги бунавш нафистар истифода мебарем. ан ҳаминтавр бачаҳои азиз, нагуфта намонад ки мо ранги бунавшро ҳам бо таври маҳинтару нафистар тайёр мекунем. акнун бо ин ранг бачаҳо чӣ хеле ки гуфтему ана ҳамин қатторкӯҳоро дар манзара ки тасвир кардаем рангу бор хоҳем кард. ана ҳамин гуна бачаҳо мо оҳиста оҳиста ба қисмҳои марказӣ ва паҳлӯҳои дигар мегузариму рангу бори кӯҳистонро низ бо ранги бунавш бо таври маҳин идома медиҳем. ана инҷо оҳиста оҳиста ба қисмҳои боқимонда, яъне ба қисми паҳлӯӣ мегузарем. инҷо қисми боқимонда низ бо ранги хоси худ аллакай чун қатторкӯҳ рангу бор карда шуд. акнун инҷо бори дигар аз ранги кабудӣ истифода мебарем ва каме ҳам бошад осмонро, яъне фазоро дар қисми болоии манзара намоён месозем. ва ҳаминтавр мегузарем ба ин қисм ва паҳлӯи дигарро низ чун фазо инҷо андаке рангу бор месозему халос. ана ҳаминтавр мо рангубори лавҳаро пурра ба анҷом расонидем. имрӯз мо шумо якҷоя бо истифода аз рангҳои обӣ рӯи лавҳа расми як киштичаи дарёгардро тасвир кардем. дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. хайр бачаҳо, шод бошед.